ассалому алайкум дӯстон, мардуми ютуб. Имрӯз 4 марти 2026 сол 11 дона хона якта мошин навор мекунем. Тамошо кунед. Нарх наво беҳад арзон дӯстон, баҳри шумо навор кардем. ирӯза наворда ҳастай хонаи фурӯшӣ аз клуб, хонаи фурӯшӣ аз Русия, аз Москва, хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Одакӣ, хона дар Ленинский район, хона дар Душанбе, хона дар клуб, дар Регар, шаҳри Турсунзода ва дигар шаҳру ноҳияҳои Торикистон навор кардем. Тамошо кунед бачаи азиз. Баъдан барои қабули реклама WhatsApp мегзорам. чизе ки барои реклама дорем дар ҳамин WhatsApp рой кунед. Реклама карда фурӯшта мегзорем. нарх наво 145,000 сомон сар мешавад бачаи азиз. иншоалло ки навор маъқултон мешавад. ҳамин наворда агар имкон боша якта лайк монен, дар канал подписатсия кунед. навора то охир тамошо кунед. шурӯъ мекунем. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд соле ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклоб ва дигар самтҳои Торикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. салому алайкум бардор азиз. Hyundai Starex соли бароиш 2000 сол, мошин дар ноҳияи восиқ қарор дорад. дӯстон азиз, гирд атрофа чарх мезанам, як тамошо кунед, баъд дар бораш гап мезанем бача азиз. ина мошинча 2000 сол, фақат гази холӣ бардор азиз. ина марамат кадомитон дар корай нишон метем, хушрӯ тамошо кунед, қаду қоматша бинед да. ина мошин дӯстон, солаш 2000, гази холӣ, моторш сеака, мотор се газаки бача азиз. мошинча мақсад 10 одама бигем хато намекунем. балонош навай, аккумулятор нав дора, 4 моҳа ҳуҷҷат ва танировкаи 4 моҳа дӯстон азиз. краска тоза, балонош пачка. ина дӯстон нигоҳ кунед, ина мошинча, ина марамат барои хай кор бори ами бизнес беҳад удобни зур дӯстон. кадомитон дар мисол дар корай, ина занг бизанен бигиренеш. ҳолати беҳтарин нарха дода қарор дора. айқафош нишонтон метем. ина пушти мошин дӯстон, ина дестен кадом ҳолат. ина мошини 10 нафара, ай барои савдо, барои бизнес зур. чихолои нав дӯстон азиз, ина чихолои нав. марҳамат дӯстон бигиренеш. кадомитонда дар корай 4 нафар иҷада мақсад дикастига ҳамроҳи шофид 11 нафар мешавад азиз. ина марамат Starex, аккумуляторш ҳам навай, ҳуҷҷатош қатъи танировкаш 4 моҳа ҳастай. хулоса дӯстон, мошин нахаду. чанд сумай кай? 63000 сомон дӯстон нархаш. хака хато медонем ки ами Starex-о ами 30000 сар мешавад то 80-90 мошин ба мошин дора бачаҳо, састани ба састан дора. аз Саудо ТВ навор кардан ай дӯстон, кадомитон дар кор айна марамат бигиред. 63000 сомон мошин дар ноҳияи восиқ қарор дора. алиши вариант кредит вариант надорад дӯстон, беҳуда норохат накунед. лайкора монед, дар канал подписатсия кунед, чизе ки дорем дар WhatsApp ма рӯй кунед.
اینا ماشینامی کاپوت اکا خوی میکنی کاپوت میکنی подписчику بینا 63000 سوم دوستان اینا мотор چقدر است شکا мотор созай ласо надора мотор 3 аккумулятори на 8 казагия خیلی خلاصه دوستان اینا مرامت بگیرنش دوستان میگذاریم با یکمین کوارتیرای فروشی روان کردگی کوارتیرای فروشی است که در سنتر درمی دومای دوستان سنتری شهر وحدت بزرچه گلستان است که تریتوری هیکلی مدر در خرود را لبی روحی کلون دو خانه های 50 کوادرات های حجت خانه ادنی بنیش ادنی 50 کوادرات متر بچه عزیز دومی مو 11 اتاجای خانه که مو نوار کیم در امی 8 اتاج دوستان عزیز خیلی دوما دیدین کدام حالت چقدر قرار داره ремонтош ҳам фасон хушу замонавӣ кардагӣ хона тайёрай медрои зиндагӣ мекунӣ ремонта нав кардагиай дом лифт дора пеши домда бузурча мактаби се садик балнесаи марказӣ об свет пастяни хеле нарх бачо дар ваҳдат фикр мекунам нестай 358000 сомон кадоми дадаркорай ина марамат занг бизанен аз номи канали Saudo TV барем бахаренаш دوستان عزیز میگذاریم با دومین خانه فروشی نزدی حولگی روان کردگی خانه نزدی حولگی است که در دوشنبه در پایان کاروان نزدی زپفکای فیروز لبی روهای سه حجرگه 385000 سامان نرخش بچه عزیز خب سه در خانه بنیه درونشته نرخ 385 معامله داره بچه انشالله در رقمهای دستی اخیرش 5006 زنگ بزنین об дора свет дора хонаҳо ҳамин ҳолат кардагӣ ҳастанд азиз наздикии магазин наздикии аптека да қарор дора хулоса шароиташ созай барои зиндагӣ кардан шароитҳои хуба муҳайё кардем мега хай сум дар кор савдош кестем се ҳуҷрага масоати сотиқша нагуфтам бачоне ки ҳай ҳамин қадар хулоса ин тарафа ҳаму 2.5-3-4 сотиқ мешава бача ай ҳаму проект дерсен кадом ҳолат майда ҳакай خلاصه سه خانه 385000 انشالله بود سودا میشوه کدومیتون در لازمه اینومی کانالی ما زنگ بزنین انشالله بود سوداتون میکنم همین دوستان چیزی که روی میکنین ادرس رو پر روی کنین نرخو که ارزنده باشه بچه عزیز میگذاریم با سومین کوارتیرای فروشه که در شهر روسیه قرار داره لیپتسکی اوبلاست میگه هم خیلی جان بود هستیم شهر روسیه سه حجرگه مساحتی 64 کوادرات 5 میلیون روبل میگه نرخش 5 میلیون روبل لیپتسکی اوبلاست 5 میلیون روبل سه حجره 64 کوادرات دوم میگه دومی دهوشیانه در هشتم هوشیانه قرار داره نزدیکی مغازه رستوران با صدیق با مکتب با پاریک ماخر با دانشگاه خب قرار داره سون همین تریتوری خلاصه قرار داره نزدیکی کوارتیر خلاصه اینجا همش هسته خلاصه عزیز автобус ам мегузара масъалаи ивазкунӣ низ дора касе ки дар душанбе дар сентр квартира дорен метавонем алиш кунем бачо нашоти нарх навош занг бизанен нархи квартира 5 миллион рубл мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлагии фурӯшӣ одамое ки аз шаҳри душанбе аз ҳуснобод территорияш хона куфтестен марҳамат дӯстон се ҳуҷраҳай се сотиқ замин дора 380,000 сомон нарх дора иншоалло бо савдо дора мақсад кадомитонда дар кор боша дӯстон ина марҳамат бигиринеш 380,000 сомон хуб ҳоҷатхона септика дӯстон азиз мақсад канализатсия септик аз релакси 112 микрорайон 3 километр дурай бача азиз се ҳуҷра се сотиқ 380,000 сомонӣ занг бизанед маълумоти пураша бигиред дӯстон
دوستان مگذاریم با پنجمین خانه نزدی حولگی فروشی. خانه فروشی نزدی حولگی است که 215,000 سامانی نرخ داره. دو حجرگاه 6 سوتیق زمین داره. در دهه مختری در ناحیه رودکی در شهر دوشنبه قرار داره. 215,000 از عمل 9 کیلومتر تا خانه را راه مسافت داره. دو تا خانه کردگی 6 سوتیق زمین جدا کردگی об скважины ҳастед азиз. свет ҳастай фақат сим мекашен. ана ҳами территорияда қарор дорад. 215,000 сум бо худохоҳад савдои соз карда мешавад. фақат айнуми канали мо занг бизанед. дӯстон як савол. ҳами тарафи дасти чапа нигоҳ кунен. аниқае ки лайкора намонден. ҳами наворои мо аввалш ки худованд баъд шумо сабаб мешен. ҳами сабаби тобравии навор лайкои шумо ҳай. лайк зиёд шава хонаҳо даъму одамое ки хона харам бисёр пайдо шудан мегира. ҳаракат кард дастгирӣ кунен. дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. як ҳуҷрага квартира аст ки дар шашум этаж бо масоҳати 49 квадрат дар ҳами дом. чӣ хел мебинед дар шашум этаж стяжка шикатур монтаж кардагӣ халос кардагӣ шаҳри турсунзода дар маҳаллаи нӯҳум микрорайон 49 квадрат срочна якхонага бо масоҳати 49,51 квадрат метр дар ошёнаи шашум дар шаҳри Турсунзода маҳаллаи нӯҳум пеши заправка Газпромнефти райпода қарор дорад. дом бучидагӣ мардум зиндагӣ доранд. обсвет ҳастай, ҳуҷҷатҳо шартнома ҳастай. садиқи бозору мактаби балниса супермаркет наздикай. фақат харидор боша ҳами савдош кинема даромада ремонт кунаву зиндагӣ куна халос. 208,000 сомон. нархи беҳад зур бачако бигиренаш. ана ҳами доми замонавида қарор дорад. дӯстони азиз мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 50 квадрат дар ҳами дом. ай ҳами дом дар 4 этажаш 50 квадрата савдо мекуна 144,000 сомон да. ай ҳами ваҳдат ба душанбера таксиёи майда 10 сомон меравад. дӯстон ҳами мошинои калон боша агар ҳами 5 суми 6 сум мебарад. хулоса ки наздик ба шаҳри душанбе. лекин нархи беҳтарин хеле территорияда хеле нархоқати иншоалло беҳтарин мешавад. кадомит бигирӣ. ана марамат пеши трассаи калон. хонаи фурӯшӣ дар сентри шаҳри ваҳдат дар нархи дастрас. доми тайёрам дорем. мақсад ки дӯстон ҳами 50 квадрата 144,000 мақсад бо квадратҳои калоншам ҳастай, квадратҳои майда ҳам ҳастай. оиди ҳамаш нависен нархи офис мега арзон мекунем. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар 4 этаж масоҳати 30 квадрат метр душанбе ноҳияи сино 350,000 сомонӣ. фурӯшӣ срочняк 30 квадрат обшӣ. калидор дорад дӯстони азиз. баня дорад дӯстони азиз. хай ҳоҷатхона ҳам аст. лубойш ҳастай. дар Маяковский да қарор дорад дӯстони азиз. наздикии фабрикаи ширин. айраву пара ширин меша ин тараф Маяковский ку. хулоса рай 28 350,000 30 квадрат. кадомитонда дар корай занг бизанен масъя кунен бигиренаш. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 2 этаж бо масоҳати 42 квадрат метр дар 3 микрорайони шаҳри Турсунзода қарор дорад. хона мега дар маҳаллаи 3 дар ошёнаи 2 мебошад. кондитсионер, парда ва ғайра. кухни дора. ремонтҳош хушруб кардагӣ 42 квадрат 255,000 нархаш бо иншоалло савдои соз карда мешавад. одамое ки ҳамин тарафо хонатон дар кора серьёзни харидоро айдуми канали мо занг бизанед бача азиз. аввали видео охири видеода WhatsApp Саудо ТВ ай дӯстон ҳамин хонаҳое ки қабул мекунем равон мекунем омада видео мекунем ку
4 канал дар рекламаш мекунем. баъзе хонаҳоро дар якчанд канал мебинем ку бардор азиз. мақсад мо ҳаракат мекунем ки ҳамин хонаҳотона савдо када бутем. тикток, телеграм, инстаграм да бо реклама мекунем. иншоалло ки рекламаи профессионал мешавад. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 50 квадрат 235,000 мега нарша. коробка дар гардиши Ленинград фабрикада қарор дорад. духонага 50 квадрат дар 8 этаж 235,000 сомонӣ. повороти Ленинград Ленинский район дар шаҳри Душанбе қарор дорад. наздикии каничкаи 41 43-45 ҳамон тараф мегзарад. дӯстони азиз, наздикии коллеҷи тиббӣ, мактаб, садик, бузур, ҳамин Ленинский район бачаҳо азиз гарени ободай. ҳамон тараф мо бисёр мерем хонаҳоро навор кунӣ. нархи навом созай, ободиша просто зурай. 5 сомонда метонен дар шаҳри Душанбеда бидроем бачаҳо азиз. хулосаи намихели гапҳо дӯстон, навор чӣ хелай? хонаҳо арзонанд, қиматанд, маъқултон шид ё ин ки нашид? ҳатман ва ҳатман фикротона комментария кунен. ахирда як хонара навортон мекунам. соҳибхона қарздора айсоби ҳамун савдош мекуна. тамошо кунен, шумора нишон метон бачаҳо. мегзарем ба 11-умин хонаи назди ҳавлигӣ. дарвозара диден, 4 тараф маҳкама диден, 6.5 сотиқ замин дора диден, 2 хонаи аднаскарин дора диден, баня дора, ҳоҷатхона дора, аловхона дора, кухни дора. ҳуҷҷатош қонуну қоидааш қатъӣ. дарвозаи фасони 4 метра дора. ҳавлии ҳамвор дар шаҳри Кӯлоб дар қитъаи 6 чаманзори 1 қарор дорад. 2 хона аднаскарни анаи баняра болоша бачаҳо азиз. 4 тараф маҳкам баланд карда забор гирифтагӣ. инаи баняш иш кухни. инаҷа кухни бардор азиза. 2 хонаи аднаскарни хонаҳои 5x4 3x4 ба фикрам. ина михели бачако ремонт кардагӣ падабои тайёрай. нархша 190,000 сум мега. рақамҳои соҳибхонада занг бизанем бачаҳо азиз. фақат дар WhatsApp бинависед мега. рақамҳои WhatsApp-и соҳибхона дар рӯи экрантон 190,000 ҳозир аст дӯстон. ова вадавоз овардестай. не ки калодисоро понни кашидан, овора кашидан, чашмаҳоро гузарондан. ҳами ова ҳуй надодан. пеши мактаби замонавӣ дай, пеши масҷиди калон дай, пеши хоб беморхона да қарор дорад, наздикии магазино. хулоса маҳаллаи ободай дӯстон. ҷош ҷои зурай. кадуми донда дар корай навори адделнишам роитон мекунам. дар ҳами WhatsApp бинависем бачаҳо азиз. зиндаву